дар шаҳри Душанбе Хатсайри нави автобусӣ ба фаъолияти мусофирбарӣ оғоз кард. 15 марти соли 2021 автобусҳои истеҳсоли ватании тамғаи АКИА-ОРИё дар Хатсайри 55 ба интиқоли мусофирон шуруъ намуданд. автобусҳои муосир дар Хатсайри нав ҳаракати худро аз боғи Роҳи Оҳанчиён оғоз намуда, бо гузашт тавассути кӯчаву хиёбони Мастонгулов, Аҳмади Дониш, Садриддин Айнӣ, Саъдии Широзӣ, Соҳилӣ, Ҷомӣ, Неъмат Қарабоев, ҷанубӣ ва роҳи автомобилгарди Душанбе бохтар ба терминали мусофирбарӣ дарвозаи ҷанубӣ мерасанд. Як гардиш дар Хатсайри нав таъсиси рақами 55 40 километрро ташкил медиҳад. ҳаққи роҳгиро барои як нафар 1 сомонию 20 дирам муқаррар гардида, пардохти он тавассути кордҳои нақлиётӣ сурат мегирад. онҳое ки то имрӯз аз хизматрасонии автобусҳо дар Хатсайри 55 истифода намуданд, мегӯянд боиси ифтихори мост ки бо пешрафту тараққиёти давлат имрӯз бо автобусҳои истеҳсоли Тоҷикистон равоо мекунем. من بسیار خرسندم که با یک مرشوط رحمت مانده شد. البته این بسیار خوب، چون که به طرف ایرپورت خیلی اتوبوس ها کم بودند، یک فقط 8 میگفت و 33. حاضر بسیار نقص شد که مرشوط 55 مانده شد. اتوبوس خوب است، چون که اتوبوس هم وسیع، هم آدم کم، هم و هر کجا به نمیستد، فقط ایستگاه ها میستد، بعد وقتش میگردد. برای همین اتوبوس نه، مرشوط که بسیار بی‌ترتیب حل میکنند ماشین ها را. هر یک 10-15 متر به میستند، آدم میفرستند، آدم میگیرند، بعد مرشوط که میشینه آدم بسیار. برای همین اتوبوس ها نه است. дар заминаи истеҳсоли насли нави автобусҳои тамғаи АКИА дар корхонаи муштараки АКИА-ОРИё Автоматив Индастрии Ҷумҳурии Тоҷикистон на танҳо нақлиёти мусофирбари хатсайрҳои шаҳрӣ ва наздишаҳрии 10 ва 37 нав шуд, балки имрӯз ва дар оянда низ ба мисоли 55 хатсайрҳои ҷадид ба фаъолият оғоз мекунанд ки ин раванд таъминоти сокинон ва меҳмонони пойтахтро бо нақлиёти ҷамъиятӣ ба маротиб беҳтар мегардонад. дар ин замина ёдрас мекунем ки автобусҳои тамғаи АКИА-ОРИё 11 декабри соли 2020 ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ муаррифӣ гардид. автобусҳои ватанӣ баъд аз муаррифӣ ба корхонаҳои камналии шаҳри Душанбе вобаста гардонида шуд. ҳамин тавр ба корхонаи камналии воҳиди давлатии автобусӣ 30 адади ин автобусҳо вобаста гардонида шуд. АКИА-ОРИё автобуси дохили шаҳрӣ буда бо 23 ҷои нишаст барои дар як вақт интиқол додани 64 мусофир пешбинӣ гардидааст. ин автобус ба талаботи стандарти экологии Евро 5 ҷавобгӯ буда, дар муқоиса ба автобусҳои тамғаи АКИА бо дарозии 12 метр вазни камтар дорад ки ба зудҳаракатии он мусоидат менамояд. ин автобуси дохили шаҳрӣ бо дарозии 8, паҳноии 2 ва баландии 3 метр дар кӯчаҳои на он қадар васеъ метавонад ҳаракати доимӣ дошта бошад ки ин махсусият ҳам яке аз бартариятҳои дигари он ба шумор меравад. автобуси мазкур бо 5 камераи мушоҳидавӣ ва 1 монитор
кондитсионер ва нардбон барои ашхоси дорои имкониятҳои маҳдуди ҷисмонӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст, ки баҳри бехатар ва ба роҳати ҳамлу нақли мусофирон хизматрасонӣ менамояд. кам будани вазни холиси автобусҳои АКИА-ОРИё боис ба он мегардад, ки хароҷоти сӯзишворӣ сарфа гардида муҳити зист аз партовҳои моддаҳои зараровар ҳифз шавад ва инчунин муҳлати истифодабарии автобусҳо зиёд гардад. имрӯз автобусҳои соли барориши 2020 дар 3 хатсайри дохили шаҳрӣ 37, 10 ва 55 ба интиқоли мусофирон машғуланд. Хатсайри автобусии рақами 55 ба корхонаи камналии воҳиди давлатии автобусӣ тааллуқ дорад. дар ин хатсайр беш аз 10 адад автобусҳои АКИА-ОРИё ҳамарӯза мусофиронро аз назди боғи Роҳи Оҳанчиён то терминали мусофирбарӣ дарвозаи ҷанубӣ ва ҳамчунин баръакс мерасонанд. мусофирони ин масир бо эҳсоси дастгириҳои пайвастаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар самти беҳтаргардонии хизматрасонӣ дар нақлиёти ҷамъиятӣ мегӯянд, ба фаъолияти мусофирбарӣ сафарбар гардидани автобусҳои нав онҳоро хушҳол кардааст. ба хатсайри автобуси рақами 55 савор шудед? бори аввал буд? бале. шумо намедонистед ин хатсайр шудагӣ? Не, намедонистем. хуб, мана савор шудед. фикри шумо чи аст дар бораи умуман хатсайрҳои нав, дар бораи фаъолияти автобусҳо дар Душанбе? раҳмат, ки ҳам хеле автобусҳо бисёр мешаванд, барои мо хизмат мекунанд. аз микроавтобус ҳам истифода мебаред? бале. барои шумо ҳамчун мусофир кадомаш беҳтар аст, автобус ё микроавтобус? автобус. аз кадом ҷо? аз ҷиҳате ки остановка ба остановка меистанд, хеле ҳар ҷо намеистанд, ҳам худро мерам. истгоҳ ба истгоҳ меистанд? бале. баъд дарунаш кушоду роҳат? ба роҳат аст. микроавтобусҳо чӣ хеланд, масалан дар фарқ ва ё дар ҳар ҷо ман кардан мегиранд, одам нигоҳ мекунанд ки гирем. аз меъёр зиёд мегиранд? бале. ҳамин қадар ҷоя 4 кас мешинад. автобус ба ҳазур айнак як сумқати меирай меоям як сумқати хуб нест ки ҷои барои тамошо карда дурулошо шуруъ ба роҳат соз нағзай маҳқулай муда раҳмат. дар ин робита таъкид менамоем, ки автобусҳо дар хатсайри 55 ҷойгузини микроавтобусҳои хатсайри 33 шудаанд. бояд гуфт, бо мақсади пешниҳоди хизматрасонии сатҳи баланд ба мусофирон ва кам кардани шиддатнокии ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар кӯчаву хиёбони шаҳри Душанбе, фаъолияти микроавтобусҳо давра ба давра маҳн карда шуда, хизматрасонӣ дар хатсайрҳои микроавтобусӣ тариқи автобусҳои калонҳаҷм ба роҳ монда мешавад, ки ин раванд то имрӯз ҷараён дорад. иваз кардани тамғаи нақлиёти ҷамъиятӣ дар хатсайрҳои мусофирбарӣ бо мақсади баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонӣ ба мусофирон ва бартарият додан ба ҳаракати автобусҳои муосир амалӣ гардонида мешавад. зеро бартарӣ додан ба нақлиёти нисбатан калонҳаҷми мусофирбар имкон фароҳам меорад, ки бехатарии ҳаракат дар роҳ ва равои сокинону меҳмонони пойтахт таъмин карда шавад. хатсайрҳои микроавтобусӣ 22 ва 13 мисоли рӯшани ин гуфтаҳост. дар гузашта дар хатсайрҳои мазкур микроавтобусҳои Hyundai Starex, Gazelle ва Mercedes Sprinter мусофирбарӣ мекарданд, вале бо тақозои вақт воситаи нақлиёт дар хатсайрҳо аз рӯи нишондиҳандаи дар як вақт интиқол додани мусофирони бештар иваз карда шуд ва ин раванд дар оянда низ идома меёбад. ҳамакнун автобусҳои АКИА-ОРИё дар хатсайри 55 бо масири хатсайри микроавтобусии рақами 33 ҳаракат мекунанд, яъне тавассути кӯчаи соҳилӣ. ин дар ҳолест, ки то ин вақт тавассути кӯчаи соҳилӣ автобусҳо мусофирбарӣ намекарданд. автобусҳо дар хатсайри 55 аз аввалин нақлиёти ҷамъиятие ба шумор мераванд, ки дар кӯчаи соҳилӣ ба фаъолияти мусофирбарӣ ҷалб гардиданд. автобусҳо дар хатсайри 55 аз кӯчаи соҳилӣ бо убур аз тариқи хиёбони
ҷомӣ ба кӯчаи неъмат харабоев баромада аз назди бозори саховат ва корвон гузашта ба терминали ҷанубӣ мерасад. автобусҳои ватании АКИА-ОРИё дар муқоиса ба микроавтобусҳо калон ва нисбат ба автобусҳои тамғаи АКИА хурдҳаҷм мебошанд. автобусҳои АКИА-ОРИё бо дарозии 8 метр ки нисбатан хурдҳаҷм ҳастанд, дар роҳҳои борику каммошини байни маҳалла ва мавзеъҳои канории пойтахт метавонанд озодона ҳаракат кунанд. автобусҳои мусофирбарро дар хатсайри навтаъсиси 55 ронандагони бо таҷриба идора мекунанд. Зоҳир Сангов дар Федератсияи Россия 20 сол ба ҳайси ронандаи автобус кор кардааст. Ӯ мегӯяд, дар шаҳри Москва рондани нақлиёти ҷамъиятӣ осон аст, зеро талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ аз ҷониби ронандагон ба таври ҳатмӣ риоя карда мешавад. кор дар хатсайр чӣ хелаш? хай кор бисёр мошинаи майдаға метаванд маршрутко намонанд ки қоидаи бояд наздиш ягон нафақахӯр на аз хушрудро як мошинда ҳамиҷи камтар халал мерасонад. наздики остановка қоида мо омада истода наметавонем. айрӯи ки ҳама вақт дар остановкаҳо мошинаи майда истгоҳоба қоидаи ҳаракати роҳ вайрон мешаванд. бисёр шумо нороҳат мекунанд. баъд хеле айрӯи қоида истода наметавонем. мусофир чӣ хел мешинад? оли маълумот дорад? хай мусофир оз бисёраш намедонад. ин куҷо мерад, чӣ хел мерад, хай мо қадри имкон мефаҳмонем шумо. кадом коро бояд ба анҷом расонда шавад ки ҳамин хатсайри 55 муваффақ шавад? ин халқ оҳиста оҳиста вай вақте ки гашт бисёр шуд, ҳозир камтар. ҳамаш мефаҳмад. дар хатсайр шумо микроавтобусҳои сифсе фаъолият мекунанд. ба шумо мусофир мерасад, мешинад? хай озираш да мусофиро ба ҳами хатсайр шинос нестанд. мо ҳамда фаҳмондадиҳӣ мекунем ки масъул хатсайр ба куҷо ҳаракат мекунад. карта дорад? ба миқдори хеле кам карта мезанам. чини будагиш мусофиронро хизматрасонӣ мекунам ба мувофиқи картаҳошон. ҳамин роҳе ки хатсайри 55 меравад, мисол ҳамин автобусҳо ба ҳамин роҳ мутобиқанд, мисол ронданда шумо ягон мушкил намекашед? ба ин роҳ автобусҳо мутобиқ ҳастанд. мо як танқисӣ мекашем ва пуле ки текстила мегузара, аммо таги ҳавои гузаштан камта тамбашавӣ мешавад. ҳамҷо камта танқисӣ мекашем. баъд вақти бозгашт ай терминали ҷанубӣ дар корвон камтара тамбашавӣ бисора амиқа танқисӣ дорем. хатсайри рақами 55 маршрути 33 ки пеш буд дар ҷои аввал иваз шудаги аллакай автобусҳо як хубиш ҳаминаe ки искоҳ ба искоҳ меранд. хеле ба вақти соати худшон коршон дар дер намекунанд, ба вақти соати муайяни худшон мерасанд. қисми зиёди мусофирон пардохти ҳаққи роҳгиро тавассути корти нақлиётиро дар хатсайри автобусии рақами 55 ҷонибдорӣ мекунанд. зеро ҳамакнун онҳо ҳангоми равоо бо автобусҳои хатсайри 55 метавонанд тавассути кортҳои нақлиётӣ ҳам имтиёзҳои худро истифода намоянд ва ҳам ҳаққи роҳгироро нисбат ба микроавтобусҳо камтар пардохт кунанд. ҳаққи роҳгиро дар микроавтобус 1,60 дирам ва дар автобусҳо ба истиснои ҳолатҳои имтиёзӣ 1,20 дирам мебошад. бо ба фаъолият оғоз кардани автобусҳо дар хатсайри рақами 55 ва пардохт кардани ҳаққи роҳгиро тавассути корти нақлиётӣ ба самарабахш гардидани татбиқи лоиҳаи сити корд низ мусоидат менамояд. таҳлилу омӯзишҳо нишон медиҳанд ки ҷалб гардидани автобусҳои нави замонавӣ ва бартарӣ додан ба фаъолияти ин навъи нақлиёти ҷамъиятӣ бехатарии иштирокчиёни ҳаракат дар роҳро таъмин кардааст.